ҳаст атаву хоҳарое ки айхона мебуранд магазин мераванд қатъи гудаҳо 3-4 гудак магазин чизи чораи хонашон намехаранд лекин отзиви ҳавайёро нахонда составаи ҳавайё нахонда ки ба ай чӣ тайёр шудаи чӣ хел истифода мебарӣ таваккал ба худо мегиранд мебиёнд дар хона истифода мебаранд лекин ҳозир кор дар компания табили тариқи онлайн яъне бо телефон шуда ки мо метавонем дар хона шишта ҳам соҳиби кор шавем яъне ана мехоҳем пулои нағд даромад биёрем ва инчунин якумин хариди худро накунем мо соҳиби туҳфаҳои беҳтарин шавем якумин хариди худтона духтарако ки дар Москва қарор дорем 1500 рубл да харидорӣ мекунем 3 та средства ҳамин средстваш бошад барои гулсафедкунӣ иш бошад духтарако барои пулшӯӣ ва иш бошад барои ваннашӯӣ бепул барои якумин хариди худтон бо маблағи 1500 рубл духтаракои Тоҷикистон бошад 230 сомон да харидорӣ мекунем ин 3 средстваи шумо туҳфа бепул мегирем ва инчунин шумо метавонед ки бизнеси худтона шурӯъ кунем ба 1500 ё ки ба 225 сомон соҳиби инчунин оликои калон гардем.